сархати хабарҳо ҷавонеро барои латӯкӯби як духтур боздошт карданд. муҳоҷирони кории тоҷик дар душанбе имтиҳон месупуранд. кушта шудани садҳо кӯдак дар пайи ҳамлаи русия ба украина. рӯз ба хайр бинандаҳои гиромӣ, бо умеди сеҳатмандии шумо навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 1 июн аст. вакилони мудофиъ аз додгоҳи вилояти суғд хостанд ки ҳукми додгоҳи шаҳри панҷакентро дар мавриди рӯзноманигор Хуршед Фозилов бозбинӣ кунад. Анвар Бобохонов, яке аз вакилон, рӯзи 31 май ба Радиои Озодӣ гуфт, бо ҳукми зинаи аввал розӣ нестанд ва умед доранд додгоҳи вилоятӣ қазияро одилона ва мунсифона баррасӣ хоҳад кард. Хуршед Фозилов рӯзи 26 май бо гуноҳи ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ ба 7 соли зиндон маҳкум шуд. мурофиааш дар боздоштгоҳ дар Хуҷанд гузашт. наздиконаш ҳукмро беасос хонданд. то кунун чанд созмони байнулмилалӣ аз ҷумла гузоришгарони бидуни марз хоҳони озодии ӯ шуданд. ҳамкории байнулмилалӣ барои ҳуқуқи башар дар эъломияи рӯзи 29 май гуфт, Хуршед Фозилов барои хабарнигорияш боздошту зиндонӣ шуд. масъулони созмон аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд аз ҳадаф гирифтани рӯзноманигорони мустақил ва буғӣ кардани озодии баён даст бардоранд. Хуршед Фозилов дар аввали моҳи марти имсол аз тарафи маъмурони амниятӣ дар шаҳри Панҷакен дастгир шуд. вай бештар дар масъалаҳои иҷтимоӣ, бахусус мушкили мардуму камбудии мақомот менавишт. 37 сола ва падари 3 фарзанд аст. пулчинак ё кондуктори нақлиёти ҷамъиятие ки як табиби бемористони Истиқлолро латӯкӯб кард, боздошт шуд. алайҳи ӯ бо моддаи 110 кодекси ҷиноӣ парванда боз шудааст. духтури латӯкӯбшуда пас аз чанд рӯз дар бемористон ҷон додааст. дар ин бора вазорати корҳои дохилӣ дар як барномаи телевизионӣ хабар дод. ба гуфтаи ин ниҳод ҳодисаи латӯкӯби Муҳаммадалӣ Акрамов, духтури бемористони Истиқлоли шаҳри Душанбе, рӯзи 19 май дар маҳаллаи чорякорони ноҳияи Рӯдакӣ рух додааст. худи ҷавони боздоштшуда дар ин барномаи телевизионӣ гуфт, дар пайи як муноқишаи лафзӣ ӯ мусофир Муҳаммадалӣ Акрамовро ба сараш задааст. назари пайвандони табиби фавтида дастрас нест. вазорати корҳои дохилӣ гуфт, бар зидди нобулиғе ки ба саломатии мусофир зарари вазнин расондааст, ҳоло бар асоси моддаи 110 кодекси ҷиноӣ, яъне қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, парванда кушода шуда, ӯ дар боздошт қарор дорад. аз 29 май дар муассисаи давлатии марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон қабули хоҳишмандон барои супоридани имтиҳон аз забони русӣ оғоз шудааст. имтиҳон дар ҳамдастӣ бо донишгоҳи давлатии Санкт-Петербург гузаронида мешавад. хабаргузории Азия Плюс иттилоъ додааст ки гувоҳнома ё сертификат дар бораи донистани забони русӣ ки тоҷикистониён ба он соҳиб мешаванд, барои анҷоми фаъолияти корӣ дар Русия, гирифтани иҷозаи зисти муваққатӣ РВП, ҳуҷҷати иҷозаи зист, патент ё иҷозатнома барои кор лозим аст. муҳлати эътибори гувоҳномаи донистани забони русӣ барои гирифтани патент 3 сол буда 1500 рубл арзиш дорад. гувоҳномаи донистани забони русӣ барои гирифтани РВП ва ВНЖ бемуҳлат буда 2000 рубли русӣ нарх дорад. таъсисёбии хадамоти махсус барои мадад ба муҳоҷирон дар Душанбе дар ҳолест ки муҳоҷирони тоҷик пайваста аз мушкилу монеаҳо дар кору зиндагиашон дар Русия шикоят мекунанд. дар ним моҳи ахир дар Русия боздошту азияти муҳоҷирон аз Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. дирӯз 31 май дар Душанбе сабқати дучархаронӣ баргузор шуд ки ба рӯзи ҷаҳонии ҳифзи кӯдакон бахшида шуд. мақомот бо ташкили мусобиқаҳои оммавии велосипедронӣ ва эълони рӯзи дучархаронӣ солҳои ахир мехоҳанд таваҷҷӯҳи сокинонро ба ин навъи варзиш ҷалб кунанд. оё дар роҳҳои пурмошини Тоҷикистон барои дучархасаворӣ то куҷо шароит фароҳам аст? ҳамкорамон Амир Исоев дар ҳамин бора гузориш дорад. дар рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон марафони велосипедронӣ дучархасаворӣ дар хиёбони ҳофизи Шерозӣ баргузор шуд. сарпарастони ин сабқат агентии назорати маводи нашаовар ва сафорати амрико буданд. сабқат ба рӯзи умумиҷаҳонии дучарха рост омад ки 3 июн таҷлил мегардад ва онро Созмони Милали Муттаҳид моҳи апрели соли 2018 таъин карда буд. дар мавриди ин ки дучархасаворӣ дар Тоҷикистон чӣ қадар маҳбуб аст, аз тоҷирони бозори Корвон пурсидем. бисёртар майдаҳо мебиёнд мегиранд. наврасон великои майда калонор ҳам ҳаста, чӣ хеле ки майда бисто меравад, калон хе намеравад. аз 300 сум сар мешавад то 6000 7000 дорем. 6000 сомон 7000 сомон дорем нархо. великое ки калон ҳастанд барои синни соли мо ва шумо сифатошон хуб аст, аъло ҳаст. Фирӯз Мирзоев ба суоле ки дучархаҳои истеҳсоли ватанӣ ҳам
дар фурӯш ҳастанд чунин ҷавоб дод. ҳаста Ариана ҳаста, баъд дар Қурғонтеба ҳаста ки Урал ҳаст ба номи великои пешина мегуфтанд Урал во ҳаста мехаранд харидориш бисёр ҳаста. аки чӣ хеле ки и великое ки ай хориҷӣ меорем мисли ваё неста ки и бобо сифатошон хуб аст. музаффар Бузуруков ки аз кӯдакӣ дучархасаворӣ мекунад аз сифати дучархаҳои истеҳсоли Тоҷикистон норозӣ аст. Нест ватанӣ. Ватани ҳамн союз чӣ хел Урал ҳай мекардан одамо, лекин ҳозира Тоҷикистон велики қанас надорад ки мисол як муаррифӣ кунада. истифодабарандагони чунин воситаи нақлиёти камарзиш ҳангоми ҳаракат дар хиёбонҳои Душанбе бахусус дар ҳолати танбашавии мошинҳо ба мушкилиҳо дучор мешаванд. мушкилӣ мешавад ки айрӯи ҳамин мошинои сабукрав ки ба ҷое ки мисол рост ҳай кунад як хелвақт меояд дар пеши велик ман мекунад ту мега чӣ ҳайкалисти рав дар ҳамин пиёдагардода ҳай кун. бештари мизоҷони нуқтаҳои таъмири дучархаҳо хориҷиён мебошанд. аз посолство аз туристҳо меоянд инҷо ремонт таъмир мекунем ва сайт ҳаст, мо дар телеграм сайти худро дорем. бисёр одамо через ҳамин моро ёфта дарёфт карда таъмир мекунем. дучарха рамзи пешрафти инсоният аст ва ба рушди таҳаммулпазирӣ ва фарҳанги сулҳу мусоидат мекунад. илова бар ин дучарха рамзи ҳамлу нақли устувор мебошад ва таъсири мусбат ба иқлим мерасонад. рӯзи ҷаҳонии дучарха ба тарғиби тарзи ҳаёти солим алоқаманд аст. аз ибтидои ҳамлаи Русия ба Украина 483 кӯдак кушта, 989 кӯдаки дигар ҷароҳат бардоштанд. дар ин бора додситони кулли Украина хабар медиҳад. теъдоди бештари ин кӯдакон аз вилоятҳои Донецк, Харков ва Херсон буданд. ин рақамҳо ниҳоӣ нестанд. барои муайян кардани теъдоди воқеии рақамҳо корҳо идома дорад. омадааст дар хабарномаи додситонии Созмони милал хабар медиҳад ки аз 24 феврали соли 2022 то 8 майи соли 2023 дар Украина 8791 сокини осоишта кушта, 14815 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. дар Созмони Милали Муттаҳид гуфтанд теъдоди воқеии кушташуда ва маҷрӯҳшудаҳо метавонад ба маротиб бештар бошад. бахши якрӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 1 июнро фаро мегирад. 1 июни соли 2015 хишовандони зодаи Тоҷикистон Эҳсон Одинаев 24 сола ки то он вақт 8 сол дар Русия зиндагӣ мекард, аз нопадид шудани ин ҷавони фаъол дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар доданд. наздикон ва тарафдоронаш мегӯянд ки ин ҷавон бо созмони дар Тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 ҳамкорӣ мекард ва эҳтимолан нопадидшавиаш ба мавқеи интиқодияш нисбати ҳукумати Тоҷикистон рабт дорад. соли 2019 дар номае ба Кумитаи ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид фаъолон исми Одинаев ва 7 нафари дигарро дар феҳристи фаъолони сиёсии нопадидшуда ворид карданд. 1 июни соли 1896 дар шаҳри Хуҷанд Абдулло Раҳимбоев таваллуд шудааст ки соли 1933 раҳбари Тоҷикистони шӯравӣ шуд. тоҷике ки 30 декабри соли 1922 паймони таъсиси Иттиҳоди шӯравиро имзо кардааст, аз ҷониби баъзе таърихнигорон ба он айбдор мешавад ки барои дар қаламравии кишварҳои дигар мондани шаҳрҳои тоҷикнишин мусоидат кардааст. ҷонибдорони ӯ бовар доранд ки Абдулло Раҳимбоев қурбонии режими Сталин шуда соли 1937 ба қатл маҳкум гардид. баъди 80 сол нимпайкарааш дар майдони ситораҳои Хуҷанд ҷойгир шуд. рӯзи 1 январ дар Тоҷикистон аз даврони шӯравӣ одат шудааст ки ҳамчун рӯзи ҳимоят аз кӯдакон таҷлил шавад. тахминан нисфи аҳолии Тоҷикистон кӯдакон мебошанд ва дар ин рӯз ба ифтихори онҳо одатан чорабиниву маъракаҳои махсус барпо мешавад. қурби рубли русӣ дар баробари пули миллии сомонӣ нисбат ба як рӯзи пеш каме тағйир ёфтааст. бар асоси қурби таъинкардаи Бонки Миллӣ имрӯз 1000 рубли русӣ ба 134 сомонӣ ва 50 дирам иваз мешавад. 100 доллари амрикоӣ баробар ба 1091 сомонӣ ва 100 евро ба 1168 сомонӣ баробар аст. ин буд охирин хабару гузоришҳо ки тақдими шумо шуд. хабарҳои навро ҳар лаҳза метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ ва саҳфаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. то фардо дар ҳамин вақт худо нигаҳдор.